рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон соҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосӯзим хубем ва дар иҷа чӣ хеле ки мебинед бо Маҳвашу Фариза мо рафтестем. Иҷа мехоҳем Маҳваша дар садик монем. Ака намедонем и садику иҷа чӣ хеле. Як садик мекобем шава мемонемша. Ина рафтестем аку. Пештарак биред. Пештарак биред. Надавед ки меғалтед. Маҳваша дар садик мемонем, насиб боша агар қабул кунанша. Баъд богашта меоем хона. Биё намуҷа садик будаст. Надавед. Идоволнай Маҳваш ки ма садик меом гуфта. Ишав ховуш набурдай Маҳваша шодира. Садик дар чӣ кор мекунӣ? چی کار میکنه که سادی کده؟ موسا بیا سونکا ما گرفته بریم مرا بمان و بیا خود خودی فریزه خب فریزه رو آورده نبوده میگیری بسیار کرد و آورده میره صدیق دور اومدیم باید اینجا یگان آدم باشه نیست جدت تو چمچوق سالقنه که خشرو صدیق اگر قبول کنن از ما پراپیسکا نداریم برای وی ممکن قبولم نکنن خیلی بلا میکنیمش نمی چیزا رو دادن نمی چیزا در کار گفتن بگی بیا و قبول میکنیم نمی خیلی دوستای عزیز دوستان عزیز اینه ما آمدیم خانه حاضر تیاری با اوقات تیار کنی چیکار میکنیم سلام نمیگید شما سلام صدیق ده نگرفتن شما حاضر دکومنتاش تغییر کنم نصیب باشه با Маҳваша میگیرن اینجا ده باشه پیوره تیار میکنیم شما چند قشت پیوره تیار نکردم شما چی در کارای برای پیوره موده тут саузик ит чи хала бубам падливи шавҳарам ёд додагиай падливи ба мазай инаи чеснок пиёз сабзи инаи орди сӯзонида барвақт кардагиам сӯзондагиам картошка ва томат дар корай томатои ҳамо запасноиҳои худам кардаги меандозам гӯшт баъд зира мурч кадом переправе бошохе инам хеле мекунам меандозам меҷӯшонам шона яком баъд сливичное масло инеё фақат қати ман ёрдамчиёи ман дина апаҷон шафоат гуфтае ки чӯ иё мегӣ номошона намегирӣ гуфтае ма иёра бисёр вақт ами фаризара қити Маҳваш чуҷа мебум баъд акчун иё гуфтам ака медонам ки медоне чун барои аввал Маҳваш Фариза фақат ма қити ман ёрдам мекунанд бугум чӣ хеле ёрдам мекунед ҳама чиро мерасанд набарот чӣ мекунанд корма як бора неу дубора мекунанд ҳамхеле картошкаро мегирем меандозем буҷӯшам баъд пюре тайёр мекунем пасон чиша тайёр мекунем падливша тайёр кардана баъд хушро нишон метем не ҷӯшай мегираш баъд хушро нишон метем ва ба як комментария гуфтаним ки мада Маҳваш ё Фариза ё Сония ё ки фарик ҳамаш ба мара як хеланд то ӯ хеле навистана ки баъд ма гап занам мегӯяд ки дар куҷо буд ки чӣ кардим ма хеле комментариёро мегирим мудалил мекунам одама блог мекунам вай медонам ки саравно мара гӯш кардеста ёзи ма ҳавай гуфтаним ки ма ҳар душам худум кардагӣ бошам ма ҳар чорша як хел медонам чизе бихарам ва ҳамашта мехарам чӣ мегӯянд дина ман як шоколад оварда будам як тана оварда будам ба ҳамаш овардагӣ будам фақат ки дар камера дар видео
ба Фариза додам, мега ки ту мур, ту оча нашида мур, мега гапоям қали дағал нависта ки ту оча нашида бумбор. Нахуд ҳар ду буда гай ту бошану якташа чикни. Якташта бути шоколаду якти дигашта наёри. Ма ҳамашта меёрум, ма куҷой бурам ҳар чорушта меёрум, якта намеёрум, ма чорта меёрум ай ҳама чи. Як чира надонистау чи накада хоне як каси дигар намедона барои му хали гапоро нанависе. Гапи нағза намедони гандата нанавис. Нем хеле дӯстои азиз, ма чӣ хеле ки гуфтум, ма ҳамаша як хел медонем, ҳамаша як хел қати ҳамаш як хел рафтор мекунем. Аку фақат ки чӣ мегӯям феъли саг дар соҳибаш маълум ай мегӯям, ку ягам хали матал астай. Ма медонистам ки озам муро дар Фариза натем, Фариза гирья мекунад, дод мега. Барои вай ин чизе бига ҳавая наёр дод мезана, барои вай ку ҳаму чии ма гуфтагӣ мега. И аёдаш бо намебурора. Дига будако аёдшон буроран, ин намебурора. Ма барои вай барои ба ира додум да ҳаму дасташ. Нем хеле ях караги дай қак биста об шав яхош. Хай то картишка мепазаям об меша дар гарми Тоҷикистон. Нем хеле дӯстони азиз, бо давомша нишон медим оби чӣ ҷӯшида бошава. Картошка ҷӯшида бошава. дӯстони азиз, иҷа боша маҳсулотҳоро реза кардам, гӯшта ба нами шакл. Сабзиро ай тиёрка гузарондам, чесноканам хеле реза кардам, пиёзам реза кардам ва нами тамати камтарак гирифтагӣ будам дай чи тамати закасноимон бугем. Иҷа боша картишка аллакай пухта мегирем, ози пюруше тайёр мекунем. Баъд иёра боша тайёр мекунем, падливша. Яком картишкаро мефурем. Мемонем касронкара, руғаншо бисёр тарак мерезем, барое ки сабзи бисёр руған мекашад. баъд яком пиёза бирён мекунем, баъд гӯшта. руған гарм шид, пиёзаро меандозем. то сурхак шиданша бирён мекунем. иҷа бошад ина картошкамона даи бардоштум. ози майда мекунам, камтарак намак мекунам, камтарак переправа, баъд маскаи сливични меандозам, пюрера тайёр мекунам. ана мехел ки пиёз камтараки сурх шид, гӯшта меандозам. вайрам то сурхаки хушрукинаша бирён мекунам. немхали чимон тайёр шид. немхали пюрешкимон тайёр шид. хушруак ранги ҳавои сафедак шида. то чи тайёр шидана. хеле данаша маҳкам мекунам, места. ай сабабе ки вообще гӯшта тамоман бигем гӯшта чи накарда будум, намак накарда будум, немхали намаки ролтони куриниш андохтам, то ки ба маззак бирён шавад. немхали дӯстони азиз, дӯстони азиз, ина чеснокшам андохтам, қати ҳамин гӯшт бирён мекунишад. дӯстони азиз, ана мехел сабзишам дохтам. сабзира бошад аз 3-4 минут бирён мекунем. пасон об меандозем, камтарак бисёр не. ина мехел томатам дохтам, томат бо нагуфтам, томат меандозем, пасон обро. ина мехели дохтам, ҳамун маҳсулотҳоро бупӯшона об. ина мехели дохтам, баъд ҳози переправа, намак, ҳамаша туғурӣ мекунем, як ҷӯш биёяд. дӯстони азиз, анам хеле ҷӯш омад, як 5 минут шид ки ҷӯшидестай. анака камтарак ай инами ордмон меандозем. и орда каданша ман нишон додагим дар видеои пештарамону. агар бихоҳед ки намхали тайёр кунед, фақат дар сковородкаи холӣ мегиред, орда то ҳамин шакл шиданша месӯзонед. тамом. камак мегирем,
духтам мегирем барои чӣ нашиданаш, тупак наистоданаш. Як қак мендозем, хеле як ҷоя мекунем, то ки ор таму хел наиста. уш ки об шид, бо яки қаки дига меандозем. бо ҳам хеле омехта мекунем, ки ҳам хеле кулула намона. нем хел дӯстони азиз, то ғавсак шиданша духтам мегирем. ҳозир ки чӣ хеле ки дидесед, ҳозир овай, ҳозир ман духтам мегирам, бод нишон метам. ина дӯстони азиз, рангаш тағйир ёфт. ҳозир як меҷӯша, нигоҳ шурӯъ шид. як меҷӯша, бо охиронда як 5 минути дига биҷӯша. 5 минут хеле бушқ шурбур омадаста, переправора дохтагим. ҳатман тайёр кунедам, хеле падлиф касе тайёр кардаги нестай. хеле бамазай. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидесед, ман дар 4 та чира кашидам. пюремона кашидам. хеле пюре бамаза шуда, Фариза қити маҳваш ҳамута хӯрдан. инем хеле инаи дита майдара ва Фариза ва маҳваш иша макати Сония Фаридун нестай ҳозир. барои мо ҳозир инаиҷа падливмон тайёр. мегирам, мекашимша дар болоошон ва ба мо иштиёҷ таом. дӯстони азиз, анами хел хӯрокҳоро кашидем, ба мо иштиёҷ таом. дар иҷа дар Сония дар худам гашнич дохтам. маҳваш қити Фариза намехӯранд гашнич. барои ҳамин ба мо иштиёҷ таом. касе хӯрда шуда боша, ба шумо ҳам иштиёҷ таом. дар инҷа видеоро ба поён мерасонем. то видеои оянда дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. миннатдор мешавам агар ки видеоро поделиться кунед, дӯстони азиз. хайр.